افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. ассалом бачаҳои азиз, ҳоло мо ба шумо афсонаи саъба ва филро мехонем ва нақл мекунем. амихел не бибиҷон? дуруст. азизҷон, дар дастат чӣ? дар дасти ман бибиҷон саъба. саъба? бале. ту онро аз куҷо пайдо кардӣ? ман онро аз шохи дарахт қапидам. худи ҳозир онро раҳо кун. чаро? раҳо кун. чаро? биё, ман барои ту махсус дар бораи саъба ва фил афсонаеро хонам. майлаш, ман гӯш мекунам бибиҷон. аввал паррандаро сар диҳ. майлаш, ман ба даҳани тиреза рафта паррандаро, яъне ин саъбаро ба ҳаво парвоз медиҳам. ана нигоҳ кун, парвоз карда рафт. инак афсонаро гӯш кун. буд набуд, як саъба буд. вай дар шохи дарахт лона сохт, тухм гузошту бача баровард ва серташвиш шуд. аз пагоҳ то бегоҳ ин тарафу он тараф парвоз мекарду барои бачаҳояш дон меовард. бачаҳояш ҳар лаҳза даҳон кушодаю садо дода модарашонро интизор мешуданд. рӯзе вақте ки бачаҳои саъба калонакак шуда парубол бароварданд, аз куҷое як фил пайдо шуда омаду худро ба дарахте ки дар шохи он лонаи саъба воқеъ буд молидан гирифт. дарахт ларзид, хонаи саъба вайрон шуд, бачаҳояш афтода нобуд шуданд. гирья накун, давомашро гӯш кун. саъба ба фили беинсоф лаънат хонда зор зор гирья мекард. худи худат барин. чанд вақт гузашт, боз саъба лона сохту тухм монд, бача баровард. боз ҳамон фил омаду худро ба дарахт молидан гирифт. дарахт ларзид, хонаи саъба афтид, бачаҳояш афтода нобуд шуданд. саъба тоқат карда натавониста бо доду фарёд гуфт: эй фили бераҳм, чаро ҳар бор ки бачаҳои ман ба воя мерасанд меоию хонаамро вайрон мекунӣ, бачаҳоямро нобуд месозӣ? чаро? фил хартумашро боло карда писханд зада гуфт: ҳой ҷондорак, ту худ кисти ки бо ман ин тавр гуфтугӯ мекунӣ? пушти ман мехорад, маро дарахт мефорад, худро мемолам, ба тую бачаҳоят кор надорам. агар маро гунаҳгор донӣ, рав, ҳарчи аз дастат ояд бикун. саъба бо чашми пуробу бо дили кабоб ба назди ошнои худ зоғ рафт. зоғ ҳоли зори ӯро дида дилсӯзона пурсид: ба ту чӣ шуд? чаро гирья мекунӣ? эй зоғи доно, гуфт саъба, ман чӣ кор кунам? ҳар бор ки тухм мегузораму чӯҷаҳоям мебароянд. филе аз куҷое пайдо шуда меояд ва хонамро вайрон карда бачаҳоямро нобуд месозад. зоғ гуфт: бадкирдор хурд аст ё калон, бояд ҷазояшро бинад.
ман як дӯст дорам. Биё ба хонааш меравем, маслиҳат мекунем. дӯсти Зоғ Замбир буд. Зоғу Саъба ба хонаи вай рафтанду маслиҳат карданд. Замбир ҳам аз ин кирдори фил норозӣ шуд ва фикр карда гуфт: ман як ошно дорам, биёед ба хонаи вай меравем, маслиҳат мекунем. Медонӣ ошнои Замбир кӣ буд? Не, бибиҷон, кӣ буд? ошнояш Қурбоқа буд. Қурбоқа? бале, гӯш кун. ошнои Замбир Қурбоқа буд. ба хонаи вай рафта маслиҳат карданд. Замбир як тӯда ҳамҷинсонашро гирифта омад. ҳама ба пеши фил равон шуданд. рафтанду Замбир ба гӯши фил даромада неш задан гирифт. фил бетоқат шуд. як паҳлӯ хобида гӯши худро ба замин молид. ҳамин вақт замбирҳои дигар ба чашмони ӯ неш заданд. пилки чашмони фил варам карда ҳеҷ чизро намедид. чанд вақт наҷунбида хобид. баъд ташна монда аз ҷой хест. Қурбоқа хешу таборашро ҷамъ карда ба лаби ҷарӣ рафтанд. фил ба гумони он ки он ҷо об аст ба ҷарӣ расид. қариб ба ҷарӣ ғалтида буд ки Зоғ болои сараш парида омада гуфт: эй фил, қафо гард! эй фил, қафо гард ки ба ҷарӣ меафтӣ! қафо гард, қафо гард! фил саросема қафо гашт. қурбоқаҳо он тараф рафта боз қурқур карданд. фил об он ҷо будааст гуфта ба сӯи қурбоқаҳо равон шуду ба лаби ҷарӣ омад. вай қариб ғалтида буд ки Зоғ болои сараш омада гуфт: эй фил, қафо гард! қафо гард ки ба ҷарӣ меафтӣ! эй фил, меафтӣ, ба ҷарӣ меафтӣ! фил саросема аз роҳаш гашт. ҳамин хел чанд бор фили ташнаро қурбоқаҳо ба назди ҷарӣ бурданду Зоғ ӯро қафо гардонид. дафъаи охир фил ба сӯи ҷарӣ мерафт ки варами пилкҳои чашмонаш каме камтар шуда, як чашмаш нимроғ кушода шуд. дид ки дар ҳақиқат дар лаби ҷарӣ истодааст. вай саросема қафо гашт. ин лаҳза Саъба рӯбарӯяш парвоз карда гуфт: фил, ту маро мешиносӣ? оё ту ҳамон Саъба нестӣ ки ман хонаатро вайрон кардаму бачаҳоят нобуд шуданд? пурсид фил. ҳа, ман ҳамон Саъбаам. акнун бигӯй ки мағрурӣ, бузургию зӯрӣ нишон додан чӣ оқибате доштааст? ҳа, оқибати талх, гуфт фил ва илова кард: ман дидаму донистам ки хурдтаракон агар муттаҳид шаванду интиқом ҷӯянд, метавонанд бузургтарин ва зӯртаринҳоро мағлуб кунанд. ана аз ҳамон вақт инҷониб фил бо вуҷуди аз бузургтарину зӯртарини ҷонварон буданаш хушфеълу безарар шуд. фаҳмидӣ азизҷон? бале бибиҷон, ман аз рафтори фил фаҳмидам ки агар ту ҳар қадар тавону ҳам бошӣ, бояд хурдтараконро наранҷонӣ. офарин, офарин. акнун рафта дасту рӯятро шуста хоб кун. шумо ҳам низ бачаҳо пеш аз хоб рафтан дасту рӯятонро шустан фаромӯш накунед. хоби хуш, бачаҳои азиз. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.
پا به پا شیرین برم.